салому алайкум ба кулли тамошобинони канали мактаби блогерӣ ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истоданд. дӯсто, пешаи ҳама аввал мехоҳам шуморо ба омади моҳи шарифи рамазон, яъне ки рӯзае ки моҳи шарифи рамазон меояд, ҳамаи шуморо табрик таҳният гуфта ба шумо тамоми хушиҳои зиндагиро ва ҳар нафаре ки беморе худованд шифош бита бародора, ҳар касе чи орзу амал дорад дар ҳамин моҳи шарифи рамазон ҷомаи амал пӯша. ва бародаро, имрӯз мегзарем дар бораи яъне ки сурат мондан дар болои канали ютуб. ва чуноне ки ман шуморо дар видео гуфта будам ки яъне ки интихоб кунем ки ман аввал кадомша бирорум, яъне ки тайёр карданша ва ё ки монданша. баъзиҳо гуфтанд ки хелмон метавонем тайёр карда ва баъзиҳои хел ва тагда ҳозир ман нишон метавонам ба шуморо ки чӣ хел сурат мебинем болошта. ва баъдан бо дар видеои дигаре интихоб мекунем масалан ки чӣ хел тайёр карданша. ва ҳозир мегзарем нишон метавонам барои шуморо ки чӣ хел сурат мебинед дар болои ютуб, яъне ки дар киҷош. ва ҳозир шумо мебинед болои киҷош масалан меса главни ютуб да ва дар ана ҷои главни ютуб ҳозир мо чӣ хел сурат монед шумо бо тариқи телефон. дӯсто, ё ҳамае ки программаҳои мо бировардетем бо тариқи телефонанд, танҳо ба телефон бо ба компютер мешавад иншоалло. ҳозираша барои телефон, барои ки бисёриҳо истифода мебаранд ютуба ба телефон. ва ҳозир мо мегзарем через сабти экран, яъне ки ба шуморо нишон медиҳем ки чӣ хел видео сурат монед дар ҳамон боло ва мегзарем тамошо мекунем. ва дар инҷа бо дӯстон мекушоем Яндекс Алиса Серха ва боз мисли дигар дар ҳаминҷа ютуб главная страница менависем. ва видео хостинг якумша интихоб мекунем ва наздик меорем дар значоки канал зер мекунем. Творческий студия ва пеш меорем просмотр каналда зер мекунем. пеш меорем оформление канал, добавить, выбирать файл из компьютера, зер мекунем ҳаминҷа. разрешить, бо разрешить, выбирать из галерея. мо масалан интихоб кардем позитив, ини мира тайёр кардагием вобшим. зер мекунем загрузка мера ва нишон метаҳем ҳамин хел, яъне ки дар телевизор чӣ хелае, дар телефон чӣ хелае ва дар компютер чӣ хел менамояд. ва уже аллакай видеои, яъне ки сурате ки шумо бояд дар главни ютубтон монен оформление уже аллакай тайёр аст. хай обновитай фоида дора, агар бикунеш накунешам ҳеҷ чӣ надора. ва дар тараф вибиран он аистаги тарафи дасти чапдаи наздик меорем, зер мекунем ҳамда карочи тамом. короче выбиран все, уже аллакай загрузка мера. ин уже аллакай канали шумо да, яъне ки оформление главни каналтон тайёр шид. чуноне ки дидин ягон мушкил надора. ва агар хоҳем калон кунем бо боло меорем, болои сурата меҷиқинам главни да тарафи дасти роста я қаламча мебурояд. боло қаламчада зер мекунем, бо ивазш мекунем ҳамин хел. чӣ хеле ки гузоштем бо ҳамин хел иваз мекунем оформлениятона. ино пеш меорем, як бор бинен. зер мекунем, қаламча мебурояд тарафи дасти роста нигоҳ кунед. дидин қаламча мебурояд болода карчуна ва ҳаминҷа зер мекунем, изменить мекунем. чуноне ки диден ягон мушкиле надора, яъне ки осон аст. ва агар ягон ҷо шумо нофаҳмо бошад дар комментария нависен ва мо ҳатман ислоҳ мекунем ва мефаҳмонем шуморо. ва чуноне ки шумо диден дӯсто, ягон мушкиле надора, яъне ки осон монанди ана ҳамун чӣ хеле ки дар значок канал сурат мондем, инишам ҳамун хеле. танҳо дар ӯ ба ҳар ҷое ки значок зер мекунен ва дари боша ба ҳамун поёнда масалан зер мекунен. ана ҳамин буд сурат монда дар главни ютуб. ва бародаре, ягон мушкиле надора. ва агар ягон ҷош бо нофаҳмо боша, ҳатман дар комментария нависен ва ё ки дар инстаграми мо нависен. мо ҳатман иншоалло ҷавоб метиҳем ба ҳар саволе ки шумо барои мо равон мекунед. ва дӯсто, барои дастгирии канал видеоро паҳн кунед. чӣ қадаре ки зиёд шиден, ҳамон қадар подписчики шуморам зиёд мешавад. ман чандин бор ҳамин гапа гуфтаам, мумкин аллакай дар бади шумо бизана ин чиз.
бародаро мехоҳем ки подписчик ҷамъ кунем, пас ҷамъ кунед дӯстотона дар ҳамин канал, якдигартон подписатсия мекунед ва ҳатман подписчики шумо зиёд мешавад. Лоиқ масалан лозим намешавад шумода ки ай дига блогеро реклама бахарем. Ба ҳамин хотир шумо ақаллан ҳамон қадаре ҷамъ шавед ки 1000 подписчики шумо ҷамъ шавад, сабшестватон ва масалан метавонед ки монетизатсиятонам ҳуй кунед ва прямои эфиртонам. Ба ҳамин хотир дӯсто як дастгирӣ кунед, ҳама каса бовардоно ки метавонед, ҳама каса дӯсто, ҳама каса дастгирӣ мекунем тагда барои канал ва ҳам барои ояндаи канали хитон. Дӯсто мо чӣ қадаре метавонем то ҳадди имкон видео мекунем ба хотири шумо ва дастгирӣ мекунем шуморо дӯсто. Иншоаллоҳ хай бародаро, ин бад видеои имрӯзаи мо дар бораи сурат мондан дар главнаи ютуб ва интизор мешавем видеои оянда дар бораи чӣ шава. Хай ҳатман дар комментария нависен. Уже аллакай мо бахши аввали уже ютуба қарибан ба фикрам бигем буд кадесе меша барои як дига сурат мондан дар болои видео, барое ки мо добавит кардани видеора яъне ки гуфта будем ва сурат мондан дар болои видеои ютуб добавит кардагӣ баъна меша. Ба фикрам якм части барномаи мо ҳам ба охир мерасонем, яъне ки ай канал кушодан то настройка кардан то сурат мондан видео добавит кардан ҳамаш уже якм часташ буд мешавад. Ба дим часта интизор мешавед шумо ки мо чӣ хел тайёр мекунем. ин бад масалан якм час мешавад, баъди як видеоига мешавад ва якм часташ буд мешавад дӯстон. Хайр, дар паноҳи Аллоҳ бошед то видеоҳои оянда. Хайр.